Хела вақт бародаро мепарсида ғарибира ки тӯекш каме броя каме орам кунан дила навишта каменту да 90% ғарибия ина биратои ғарибам темай мехостен ҳамияй да боратон давои дили поратон сабр бародари ғариб ки хам нашава қоматон ки ҳаёт месӯзона дард метаҳад як ғариб ба раҳм надорад зарраи вақте бина оби дидад рихеста ҷорӣ меша якбора зиёд мекуна дардера ту намехоҳӣ маҷбур дил да ҷо мекуна ба ғамош ёр мекуна шикаста хорат мекуна зери фишори зиндагӣ ғам беқарорат мекуна шод боши ғамат мета ғамгин боши дардат мета сазовори дардош нести қатори ғам сабрат мета тоқат ба ғамат мета шамолои сардат мета оби дида таги чашм ҳаёт ба кас тан намета сабри ҷамилат мета тоқат ба фақират мета чанд қадури айватана чашмото бишурат мета и ҳаёт нурат мета дунё чашма курат мета фикри ғарибӣ мекунӣ гапой бемафкурат мета тира ғариб мекуна пас намегардаи дата пешай рафтани ғарибӣ ту баги дуои модарта ки бе дуои модар пеш намера ягон корат дон ки ту ғарибӣ мерай ӯ ҷа неста дилбардорат худат танҳо дар фикри рӯзонаи пайкори пула ба меҳнат меёвӣ на ба фиребу макорӣ меҳнат ба даст мекунӣ фикри рӯзи сахт мекунӣ пула каса зери киса қадри молу бахт мекунӣ мераси ту ба қадри зиндагӣ молу ҳаётат назди ҳар як дӯсти номардтара тайёрай ҷавобат метавонӣ ту гардонӣ ҷавоби ҳар як номарда мардое ки марде меган холӣ монда будам барта кандан хичонае ту надониста қадри дӯста аҳози адказ мекунанд дарушон кашида пӯста сабаб ғарибие ки шинохту марду номарда дига бовар то надорум рафиқои пишти парда бовар мо дарда дорум ва алои тори сарда ки осон нагардонаи қам мушкилӣ ва дарда дард мета сабрат мета зиндагӣ ва бахтат мета барои зиндагии обод ғариб када вақтат мета сабри ҷамилат мета тоқат ба фақират мета чанд қадури айватана чашмото бишурат мета и ҳаёт нурат мета дунё чашма курат мета фикри ғарибӣ мекунӣ гапой бемафкурат мета тира ғариб мекуна пас намегардаи дата пешай рафтани ғарибӣ ту баги дуои модарта ки бе дуои модар пеш намера ягон корат дон ки ту ғарибӣ мерай ӯ ҷа неста дилбардорат